Бахшида ба эълон доштани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва ҷиҳати арҷгузорӣ ба расму оин ва анвои гуногуни хӯрокҳои миллӣ, ҳунармандону кадбонувони ноҳияи Ховалинг гирди суфраи хеш бо ҳам омада, бо суруду навозишҳои ширин, бо суханони ҷолибу ибратбахш, бо тавсияҳои ҳунармандонаи худ анвои нонию навъҳои таомҳои миллиро омода намудаву ба бонувону духтарон пешниҳод намуданд. Болотар аст, модар аст ту ганҷи воло гӯҳар аст. Ҷои неку корҳо бошад биҳишт, ҷои неку корҳо бошад биҳишт. Ҷаннатан дар зери пои модар аст, ҷаннатан дар зери пои модар аст. Ду вуҷуде ҳаст қимат аз ҳама, ду вуҷуде ҳаст қимат аз ҳама. Модар аст ту ганҷи воло гӯҳар аст, модар аст ту ганҷи воло гӯҳар аст. Эй ниҳони он ки воло гӯҳар аст, модар аст ту, модар аст ту, модар аст. Эй ниҳони он ки воло гӯҳар аст, модар аст ту, модар аст ту, модар аст. Мегӯм дугонаҳо, хай ҳама тамиҷаен, ман ина авқотҳои миллиро ҳамаша пухта метавонам, не ки ба фарзандомам ёд додагим, не ки сири ҳамин таомтон дар чист? Гап занед. Сири гандума як дона мекунам, меҷӯшонам, афтов мекунам, қоқ мекунам, гандума ҷидо сирх мекунам, ҷигориро ҷидо сирх мекунем, нахита ҷидо сирх мекунем, ана кунҷита ҷидо сирх мекунем, донаи харбузаро ҷидо сирх мекунем. Баъд ҳамаша якҷоӣ мекунем, осиёб мебарем, осиёб мебарем, орд мекунем, осиёби светида намекунем, сангида, овида орд мекунем. Баъд меорем ина мағзи чормағ, ини тари мағз мекунем, мечикем, баъд қатиш якҷоӣ мекунем, қати руғана ина мешӯрем. Ина ола об биёрам, бишӯрум, нишон битем. Ина ба ҳами ёшо нишон битем бо фарзандомон. Ина таоми мо тайёр. Ана и тухм бирёни ордакӣ мегем. Ина ира тухма қати шир, пиёз, қати орд мекови, якҷоӣ мекунӣ, дар руған сирх мекунӣ, баъд ира дар тори ҳамӣ мемонӣ. Бояд гуфт, ки ҳамаи ҳунарҳо бо гузашти замон рушду такомул меёбанд. Кадбонугӣ низ яке аз маъмултарин пеша аст, ки дар ин самт кадбонувон аз рӯи омода намудани навъҳои таомҳои миллӣ, анвои гуногуни нонӣ хеле чирадаст буда, миёни дигар ҳунармандону кадбонувон шинохта мебошанд. Тарзи тайёр кардани нашоиста: гандума тоза мекунӣ, якдона мекунӣ, мешӯй, дар як баки махсус тоза тар мекунӣ, як ҳафта ҳар рӯз оби гарм қатӣ алиш мекунӣ, овша оби тоза мерезӣ. Баъди як ҳафта баъд нашоистара мегирӣ, бо овша мерезӣ, баъд меғавҷӣ, ё ба мясоровка мегардонӣ, ё ба даст қатӣ каф мекунӣ, таваққои тоҷикида каф мекунӣ, баъд ба дока меполонӣ, дар бакҳо места, бо овша алиш мекунӣ. Баъди алиш кардан хай дар халта баъд мерезӣ, кашол мекунӣ, қоқ мешава. Баъди қоқ шудан баъд мегирӣ падносодаву дастархонаи сифед мепартоӣ, докаи болош афтов мекунӣ, қоқ мекунӣ, баъд мегирӣ. Аз шираи гандум баъд ҳамин нашоиста тайёр мешавад. Тарзи тайёр карданаш: бо вақте ки ина тайёр мекунем, таомша бо дар як чинӣ мевардорем, оби ширгармака мерезем, овша бо мепартоем, баъд шира мерезем, ҳамун деги ки ира тайёр мекунем, баъд мерезем ширао, нашоистара медозем, намак мековем, мековем, рӯж мешавау, баъд руғани зард ё маска медозем, баъд меорем, мемонем, мехӯрем саҳариёда. Воқеан, хӯрокпазӣ ҷузъи таркибии фарҳангу тамаддун ва ҳунари ҳар миллат ба шумор меравад. Ҳунармандони ноҳияи Ховалинг бошанд, аз гузашта то имрӯз дорои ҳунару маҳорати волои пазандагӣ мебошанд. Дар ҳар минтақаи Тоҷикистон навъҳои гуногуни таому анвои нониро бо тарзу усули гуногун тайёр мекунанд, ки бозгӯ аз тамоюлу анъанаҳои хоси диёрамон мебошад. Ғайри нашоста тайёр мекунем ширбат. Ордро дар дег медозем, сирх мекунем, шира равған дар сирх мекунем, баъд тухма дар шир мековем, ягон тухма, баъд дар болои шир ҳамин гарди сирх карда мерезем, мешавад ширбат. Баъд маскара медозем. Авқатҳои тезтайёри саҳар. Мо занони Ховалинг ҳамин хел таомҳоро мекунем: қурутов мекунем, фатирмаска мекунем, ширбиринҷ мекунем, отала мекунем, ҳар хел намуд отала чизро мекунем. Кадбонувон анвои гуногуни таомҳои миллӣ, ширбиринҷу нишоиста, атолаю талқонро ба духтарон бо нозукию сирри пазандагии хеш ошкор сохтанд. Мо имрӯз бо ҳамроҳии дугонаҳоямон якчанд нави хӯрокҳои миллиро омӯхтем ва ин модарҳо ҳастанд, ки эҳёгари тамоми ҳунарҳои мардумӣ ва хӯрокҳои миллӣ мебошанд. Мо мехоҳем, ки тамоми ин нави хӯрокҳои миллиро омӯхта, дар оянда идомабахши ин ҳунарҳо бошем. Ҳунарҳои мардумӣ, бахусус кадбонугӣ, бозгӯи табъу завқ ва инъикоси маҳорату малакаи миллати некоин ва заҳматдӯст ба ҳисоб меравад. Мо бонувони ноҳияи Ховалинг имрӯз дар инҷа таомҳои миллие, ки ино аз байн рафтагиянд, инҳоро айнав зинда кардаем. Инаи талқона, дар болоши талқона одамо мебаранд, дар осиёб орд мекунанд, қатӣ гандум, нахат, чи ҷугорӣ меоранд, баъд ира мегириш, дар хона оби ҷӯшомадагӣ мерезӣ, ана равғанаш мерезӣ, мековӣ, созаш мекунӣ, кадом меҳмоне ки биёяд, дар пеши меҳмон мемонӣ. И таомҳо айбайн рафтагӣ буданд. И бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, ҷаноби олӣ, президенти муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамин чизҳоро айнав зинда карданд, ки мо дар инҷа иштирок дорем. Инаи кочиай, и ширкадуай, ана ӯ фатирмаскаҳай. Инаи кадувай, ӯ чи картошкаи обпазай, ӯ тутпизай. Ами тутпиза қоқ мекунив, баъд дар оғрак мечикив, мебезиши. Анаи аму туте ки бобои қадимаи мо ҳай, ки ё айбайн рафта буданд, айнав кардагӣ. Инаи кадуи таяловияй. И ами одамои пештарак ҳамин чизоро мекарданд, ё айбайн рафтагӣ буд. И кадура мегирӣ, дар алови чакдун мекунӣ, нуна ки басти, кадура мегирӣ, дар таи алов мемониш. Мо мардум ҳами хелӣ мекунем, кайбону шав мемонемиш, саҳарӣ мехӯрем. Инаиш фатирмаска ҳай. Фатира мепазем ай орди гандумив, баъд чиш мекунем, маскаи ай гов ҷӯшидагира мегирем, дар болои ӯ мемонем, мешӯрем, каф мезанем, ина хеле каф мезанем. Кадум меҳмоне ки биёяд, бо дар болош агар харбуза боша, бо харбуза реза мекунем, дар пеши меҳмоно мемонем. Инаям кадуи тайаловия, ки ами чизо айбайн рафтагиай. Мо амиёра ина айнав зинда кардагем, ба мардум, ба келино, ба духтаро, ба навасоҳо, бо одан. И дуғҷӯшиай. Ирам дуға фатира мекунем, дуға мерезем, қурута каф мезанем, мерезем, баъд фатира реза мекунем, руғана дар болош, пиёза мемонем, руғана дар болош мерезем. Қурутовам ҳамин хел, қурутовам ҳамун қурута каф мезанем, дар табақ мерезем, ана баъд фатира майда реза мекунем, дар даруни ҳамун дуғ мемонем, ай болош пиёза мемонем, баъд руған ай болош мерезем. Ира дар вақти зимистон, тирамо да ҳар вақтам ки шава мешава. Кочира ова дар дег мерезӣ, намакш мекунӣ камтарак, орда медозӣ, мековиш, калта қатӣ мековиш то ғавз шидан ша. Баъд дар табақ мевардорӣ, дар болоши наруғана мерезӣ. Кадум меҳмоне ки биёя, иштиёи том дига хӯрдан. Баъд шир қатӣ мехӯрӣ, дуғ қатӣ, бо дуғ меорӣ, чака меорӣ, дар ҳамун ҷа мемонӣ. Касе ки таъби дили шираш бифора, шир чакаш бифора, чака чӣ мекуна, мехӯра. Барои мардуми мо ҳеҷ гуна ғизо муҳимтар аз нон нест ва мо тоҷикон онро дар баробари дигар арзишҳо муқаддас медонем. Ховалинг инами дуға гова меҷӯшем, шира мепазем, дар ҷирғот мекунем, ҷирғота дар мекашем, дар халта мерезем. Анака баъд ӯ сахтак мешава, мегирем, инса дар табақ ҳозира ворем, мечикунем, қуруд мекунем. Ана қуруд қоқ шид, қурудта мегирем, каф мекунем, дар чакдон фатир мекунем, фатира алон мекунем, гармак реза мекунем, дуға мемонем, ами чира руғана мемонем, дуға мерезем, фатира реза мекунем, дуғ ки руған ки об шид, мегирем, дар қуртоб мерезем, ай болош пиёз мемонем, мешава қуртоб. Анамё ай замонҳои пеш, ай бибиё, ай момоҳо, ай мисол бобоҳои мо, ай мисол очиҳои мо мондаи ҳами кор даври қадим, ака ҳами айбайн рафта. Анака ҳамиҷада ҳозир мо қурут кардесем. Ана ҳами қурут чанд чиз тайёр мешава: қурутоб, фатир маска, як шири гов, мисол қурутоб, фатир маска, шир руған, шир биринҷ, шир каду. Бояд ҳамин кор доим зинда шавад. Ира мехелӣ, мехелӣ, ранги хамир ина ки сахта кишид, ина баъд мегирим, баъд немта қурут мекунем, чиқа ки мисол чиш кардем, қурути ружди хушрӯ меояд. О ина ки ина баъд қурут мекунем, ина мешаки, мешаки, мешава қурут. Кадбонувони ноҳияи Ховалинг дар ҳар як ҷашну маросим бо шаклу андозаҳои гуногун анвои нонии болаззат аз қабили кулчаи калон, таҳмол, қалама, нони чапотӣ ва дигар навъҳои нониро пухта ҳунарҳои худро муаррифӣ мекунанд. Мо бонувои ноҳияи Ховалинг бисёр ҳамаи бонуҳо ҳунарманданд, тамоми таомҳоро пухта метавонанд. Бигзор ҳамаи ҳамин таомҳои пухтагишон ба фарзандошон ёд диҳанд, ба навхонадоро ёд диҳанд. Бигзор тамоми таомро инҳо ҳам тайёр кунанд, ки пага рафтан дар зиндагӣ азоб накашанд. Албатта инҳо бисёр занҳои кадбону ҳастанд, ба фарзандошон ёд диҳанд, ҳама рафтаву азоб накашанд дар хонаи онҳо. Занҳои Ховалинг бисёр ҳунарманд аз сурудхонӣ ҳам мекунанд, духтарҳо, занҳо. Духтараконанги ватан атласаю нақши чакан, чаман чаман ранги ватан дар тани ту, дар тани ман. Ширин забоние, шӯхи ҷаҳоние, либоси милли ба танат зеби замоние. Мезеба тоҷик духтара, ғунчаи сад барги тара, кокил бибофанд то миён дар сар бубанданд окара. Ширин забоние, шӯхи ҷаҳоние, либоси милли ба танат зеби замоние. Тоқи зардӯзи ба сар, қулфи гиребон пеши бар, нишони тоҷик духтарай, тангаву гӯшвораи зар. Ширин забоние, шӯхи ҷаҳоние, либоси милли ба танат зеби замоние. Ширин забоние, шӯхи ҷаҳоние, либоси милли ба танат зеби замоние. Таркиби асосии бисёр намуди таомҳои миллӣ аз қабили оши бурида, умоч, оши туппа аз орди гандум, донагиҳо ва гиёҳҳои шифобахш иборат мебошад, ки кадбонувони ноҳияи Ховалинг ин навъи таомҳои болаззати миллиро бо як маҳорати баланд омода месозанд. Суфраи бонувони ноҳияи Ховалинг бо таомҳои суннатӣ кушода буда, аз он шаҳодат медиҳад, ки кадбонувон дар ин ноҳияи бостонӣ ворисони арзандаи гузаштагони хеш мебошанд. Таомҳое ки дар дигар деҳу маҳалҳо дар гӯшаи фаромӯшӣ қарор доштанд, то имрӯз миёни кадбонувони ноҳияи Ховалинг пухтаву истифода намудани таомҳои суннатӣ чун кочӣ, мошкучирӣ, талқон, дуғҷӯшӣ то ҳанӯз фаромӯш нашудааст ва ин навъи таомҳоро дар субҳгоҳӣ истеъмол мекунанд, ки аз манфиат холӣ нест. Мо занону бонувонро зарур аст, ки ин рисолати бардоштдоштаро ҳифз намуда, онро сайқал дода, ҳамчун ҷузъи таркибии фарҳанги миллию мероси ниёгонамон муқаддас дониста ва наслҳои ҷавон ҳифзу омӯзиши онро чун ганҷи гаронбаҳову пурарзиш эҳтиром намоем.